меган ай аввали кино набошӣ охиршан намефаҳмӣ. барои ҳамон қадар видеоро то охирша тамошо кунед. марҳамат. аз зане ки ба худаш ҳадаф гузошт ки бояд вазнаш ба ним тонна бираса, то зани гурбаи ҳақиқӣ. дар рӯи ҷаҳон одамони гуногун ҳамин қадар бисёранд ки ҳатто тасаввуроти мо ҳама намуди вора қабул карда наметавонанд. як хел одамо ғайриёдӣ ба дунё меоянд, як хел одамо бошанд мехоҳанд ки ба дасти худшон хушона ҳар гуна усулу роҳҳо қатъи ғайриёдӣ кунанд. ва ин тааллуқ дорад ба ҳама, ҳам одамони танҳода ва ҳам одамони оилавида, ҳам мардо, ҳам занода. ҳамада салом алейкум бародаро, бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва шумо қарор доред дар канали Сим Шарипов. сар мекунем барномаро. бародаро, барои дастгирӣ кардани канал лайк ё дизлайк фаромӯш накунед ва видеоро ба ягон дӯстон падилитса кунед. Моника Райли сенсатсия дар ҳамун ҳолати мешавад ки мегам мехоҳам бояд 1000 фунт вазн дошта бошум, яъне ки 453 килограмм. аз нуқтаи назари медисина агар бигирем, ин духтар ҳамчун бемор ҳисобида мешавад, бемори ажирени фарбиҳӣ. ай хабар боша ягон хел ба ӯ таъсир намерасона ва ба ғайр аз ин сит, яъне ки парени ӯ ба ин кор ӯра дастгирӣ мекунад ва ҳаракат мекунад ки ба ӯ ёрдам батад, то ки ба ин ҳадафаш бираса. то ба ҳадафаш расидан ин духтар бояд 136 килои дига вазн бигирад ва паренаш боша чӣ қадаре ки метавона ба ӯ ёрдам додесае ки то ки ӯ ба ҳадафи худаш бираса. ман фикр мекунам ки бача скорее всего ягон кас дигара таҷшум кардагия ва ира ҳаракат кардестае ки естественным путём бикша, яъне ки табиӣ. агар ки оз ягон хел дига бикша, ира мешнона. и бояд ки ира хрондам хеле кина ки бикафа. ман фикр мекунам мақсади и бача ҳамия. В принципе, логично. ман мефаҳмам ки ози дар сари бисёриҳои шумо савол омадестае ки мақсади ин духтар дар чие? ҳамин кор мақсадаш дар чие? чӣ хеле ки ин духтар худаш мега ӯ орзу дора ки да чиво жир нишава, фарбе шава ки аз ҷош хеста натона. бале, ҳозир ман мефаҳмам ки бода шумо савол пайдо мешава ки хӯрданаш ба хотире ки орзу дора ки аз ҷош нахеста, а орзу доштан аз ҷо нахестанаш ба чӣ мақсад боша? ба мақсаде ки ӯ худша ҳамчун королева ҳис мекунад баъдан. яъне ки чӣ хел королево хеле жирни нестам ки ушто беаҷошо нахеза. не, ӯ мега ки агар ки ман ҳам хел ғавсишам ки айҷом хеста натонам, ман хама королева ҳис мекунам дар ӯ ҳолате ки паренам мада хӯрок мепаза ва ба пастел ма меёрам. Только дай знать, где ты находишься. Дай знать. Ясно. Короче, ай фикрмон гаштем. паренаш мақсад надошта ира бикшаву и мақсад дошта ки паренша ғилом куна худашда. Не ки даиҷа ғайриёдигиш ҳамияе ки сида, яъне ки паренаш и плана медона ва ӯ мега ки мара ҳамаш устраивад мекуна. Тамоми вақти холигии худша дар хӯрок тайёр кардани инами жиртирес мегзарона. ҳамаи шумо гӯш кунед ман чӣ мегӯм ва дар комментария ба як гӯштон бинависен, ба як гӯши дигатон гӯш кунед. Ба дастон менависен. Короче, ҳам бинависен, ҳам гӯш кунед. Яъне ки шумо бинависен ки дар як рӯз чанд қадар калория мехӯред ва чӣ мехӯред ва ман мегӯм ки духтар дар як рӯз чанд қадар калория ва чӣ мехӯрад. Дар як рӯз ин духтари харобаак 8000 калория мехӯрад. Ба ҳисоби миёна, хӯроки миёнаи ин духтар дар як рӯз иборатай аз як чинии калони каша, тарелкаи макарон бо панир, 6 палкаи колбаса, 6 пачка печин, 4 та сендвичи макчикен, 4 упаковкаи калони картофел фри, 4 та дабл чизбургер, 30 курини нагетс, 1 обеди стакабел ва 3 килограмм мороженое дар десерт. модари Моника на танҳо зидди ин кори духтараш буд, ҳатто ӯ кардаги буд аз ин кори ӯ. Не ки духтар модараша гӯш намекард ва давом медод ба сӯи ҳадафаш ҳаракат не чӣ хел мешавад ба сӯи ҳадафаш лашпида рафтана. Не ки дар як лаҳза дар ҳаёти ин духтар як павароти хеле ҳам крутой рух мета. Паворот ин духтар паворот гашта наметавона ӯ. яъне ки вақте ки вазни ӯ ба 317 килограмм мераса, ӯ хабар меёбад ки ӯ ҳомиладорай. Интересно накиҷаш. То есть ки чанд кило буданашта ҳомиладор шуда боша вообще? Oh my. Короче, яхай мегзарем. Бале, гарчанде ки Моника план надошт барои таваллуд кардани кӯдак, не ки баъди хабар ёфтан ки ӯ ҳомиладорай, ба як хулосае меяд ки кӯдака таваллуд кунад. Не ки ба ин қадар вес, бале ҳомила шиданам хеле ҳам зур мезанем, не ки таваллуд карданам қинае ку. Ба ҳамин хотир 107 килограмм вазнша мепартояд бо ёрдами упражнениҳои варзишӣ.
Мария, спаси нас! ва махсус хӯрокҳои диетӣ. Баъди таваллуд шудани духтараш бо номи Мишел, Моника дигар ҳадаф нагузошт ки яке аз духтарои ғавзтарини ҷаҳон бишава, не ки ӯ да маъқулае ки ҳамин хел ғавз бимона ва ба як хулосае омад ки то 100 килограмм худша хароб мекуна ва бо 100 килограмм зиндагӣ мекуна далши. Ой, какая ж это все хуйня! Какой смысл? Тише, дядя Джуниор, я больше не могу. ва дар ҳамин ҳолат пеша видеоро давом додан ба мухлисои варзиш гуфтанем ки шумо метавонед ки дар бурди ҷанговару дӯст доштаи худтон сум кор кунед. Ба ссилкаи дар комментария буда бигзарен, регистратсия кунед ва дар сайт бинед ки ба наздикӣ ки бой дора, ки бозӣ дора ва дар дастаҳоу ҷанговари дӯст доштатон сум кор кунед. Фаромӯш накунед ки ба промокоди канал метавонед ки то 6500 рубла дар вақти регистратсия кардан бонус ба даст биёред. ҳам ссилка барои регистратсия ва ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепич дегай. Вақте ки параи ошиқо фикр мекунанд ки худшонда татуировка бизананд, ман фикр мекунам ки дар мо татуировка нестай вообще, ҳам мумкинам нестай, мумкин бисёре надошта боша. Агар ягон кас дошта боша дар комментария бинависен ё ки ягон рафиқотон дошта боша. Бисёри ошиқо дута дилак мекунанд танашонда, ё ин ки рӯзи шиносоишона, ё ин ки рӯзи ҷидоишона дар танашон мекашанд. Не ки парае ки мо дар борашон имрӯз гап мезанем ё вообще дига хел параанд, барое ки агар параи оддӣ мешид дар ин видеои мо қарор надошт. И пара наметарсанд то ки аз дигаро фарқ кунанд ва ира ба хела ҳам роҳи ғайриоддӣ мекунанд. Шарлотта Гутенберг ва Чак Хелмке ба ғайр аз оне ки дар никоҳшон хушбахтанд, бо ба тамоми ҷаҳон машҳуранд ҳамчун яке аз параҳои бисёр татуировкадоштагӣ. Ва ба ғайр аз ин бо як титули дигарам доранд аз ҳама пенсионерое ки бисёр татуировка доранд. Ва зан дар байни ва зан дар тамоми ҷаҳон дар байни зано якум ҷора мегирад ҳамчун зани бисёр татуировка доштагӣ ва мард боша дар байни мардо. Иш уже понятно, намегуфтам мешид. Яъне ки 95% бадани ин одамо полностью татуирование. Аз 2000 соат зиёд ин одамо дар креслаи татуировщик вақти ҳаёти худшон нагузарондагианд. Да, бидай одаме ки қадар танаи худша шум медидай. Ва шиносоии ин пара ҳам хеле ҳам ғайриоддия, яъне ки угадат кунед ки ё дар киҷо вохӯрдагианд. 5 секунд вақт дар комментария бинависен, касе угадат кард дар видеои дига ман номошона мебурорам. 5 4 3 2 1 дар салони мастери татуировка дар очеред, яъне ки дар ҳамун ҷо мефаҳманд ки иш барои якдигариш офарида шудагиае. А теперь самое интересное. Аша Манделаи 50 сола аз штати Флоридаи Амрико дорандаи мӯҳи дарозиаш 16 метрае. Ба муқоисаи аз автобуста дарозае. Получается, агар автобуста дар сидени пеш бишина, бо айдими автобус мӯш кашола карда мерава. Ӯ мӯша дароз кардана оғоз мекуна 25 сол пеш, вақте ки ба Америка ҳиҷрат мекуна. Так, як факти дига дар бораи Америка ки дар оҷа мешидай вақта бекор бигзаронӣ ва намбриягиш нагира. Ира дига хел чӣ хел мефаҳмонӣ ки одам ба ин қадар мӯи дарозаш чӣ хел метавона кор кунад. Ӯ бояд 10 таи дига грузчига ақибаш бигардона ва ӯ грузчикора платит кардан накоре. Якумин бор соли 2008 дар китоби рекорди Гиннес афтидагиае ҳамчун зани мӯҳи дарозтарин дошта ва то ҳозира рекордиёра ягон кас задагӣ нест. Ва дар иҷаш як чиз дига ғайриоддие ки ӯ барои худаш шавҳари парикмахер стилиста интихоб кардагиае ва и аниқтараш и стилист ӯра интихоб кардагиае. Вақте ки ӯра дар интернет мебина и зана ва шинос мешаванд. Инҷа дар сари ман як фикр омад ки парикмахер барои и чӣ дар кора вообще, и киҷоша стригат мекуна. Интересно, и ба фикрам стригат не, наоборот добавка мекуна. Ман нафаҳмидистам хеле парикмахера ки мӯҳа калтанеу дароз куна. Ман фаҳмидам бардора махинатсия ёра. Шуи и да парикмахер кор мекуна ку. Просто ҳамон мусорое ки дига одамора сарашона кам мекуна, мегирам хеле ба ягон чи тов мета дароз мекуна, дар давоми мӯҳи кле мекунам. Просто ира ягон ҷош кандан да кора мефаҳме ки дига мӯҳае. В принципе, логично. Бале, бародаро, и шухия, яъне ки мӯҳи ай мусор, ну то есть ки мусораю, но ай мусори парикмахер нест, реали мусори. Реали мӯи худшае ки аз сари худаш баромадагиае, агар ки сара сар бигем, намедонам дурнида мағза ё капилка ва и шавҳараш
اوره با همه کارش دستگیری میکنه و حتی برای نگاهبین کردن موهاش یاردم میده که از 11 کیلو زیاد وزن داره موهیو. گفتم که باردارو در اول ایده گروزچیک در کاره. تصور کنیم باردارو پروسدورای شستن و قاق کردن موه برای هر ای آدمو از 2 تا 4 روز وقت میگیره. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Отец, подумайте о ней. О, блядь. با همین سوال در سر ما اومد یا چی کار میکنن вообще؟ خیلی فهمیدیم پریمخر استریست نه که اگر 4 روز در اینجا زنید باشه برای موهای را شستن از تلین 2 روز دیگر کار میکنه. اینترسنت و یه چیز دیگرش هم در اینجا удивительное بارداره که شوهری هم خیلی فکر داره که مثل همین زنش موهی دراز کنه و خوشبختانه این گروزچیک نمیگردونده و موهش در پشتش میبرده مثل جوگیای موخرک. موه ندارین موه میخریم. فکر اکتاتون در کامنتر بنویسین ویدیو آینده را تماشا کردنش فراموش نکنین و ویدیو را با دوستاتون تقسیم کنین. همون در خیر باردارا تا ویدیوهای آینده.